Падарам дурӯғгӯй буд. Медонед чаро? Вақте аз кор ба хона меомад, мепурсидам: падарҷон, хаста ҳастед? Хаста шудед? Мегуфт: на, ҷони падар. Вақте медидам ба фикр фурӯ мерафт, мепурсидам: падарҷон, мушкилие доред? Мегуфт: на, ҷони падар. Вақте сари дастархон менишастем, хурбачам гӯён ҳар чиро ба ман медод, мева медод, мепурсидам: шумо намехӯред, падар? Мегуфт: сер ҳастам, ҷони падар. Вақте бозор мерафтем, бори сангинро мегирифт, бори вазнин буд. Мепурсидам ки падарҷон, вазнин нест? Мегуфт: на, ҷони падар. Вақте иде мешуд, ёд дорам, вақте ягон ид мешуд, барои мо либоси нав мехарид, вале барои худаш ҳамон кӯҳнаро мепӯшид. Мепурсидем ки падар, барои мо либоси нав харидед, барои худатон намегиред либоси нав? Мегуфт: дӯст намедорам, ҳамон бас аст. Рӯзҳову солҳо гузашт, ман бузург шудам, калон шудам. Якбора фаҳмидам, ки падарам дурӯғ мегуфт. Падарам дурӯғ мегуфт. Хаста мешуд, мушкилӣ дошт, мариз буд, борҳои зиндагӣ сангин буд, ғизои хубро дӯст медошт, истироҳатро дӯст медошт, аммо ба хотири мо дурӯғ мегуфт, ки хуш бошем. Ба хотири мо нахӯрд, напӯшид, ба хотири мо на гарм гуфт, на сармо, шабу рӯз кор кард, то мо гурусна намонем. Ба хотири мо муҳоҷир шуд, то аз дигарон қафо набошем. Ба хотири мо ба ҳама сахтиҳои зиндагӣ тоб овард. Ба хотири мо мӯйҳои сараш сафед гашт, пир шуд. Аммо мо бар ивази ин ҳама чӣ кардем? Як бор суол бикунед: чӣ? Сад афсӯс, ба қадри падар бирасед, вагарна шумо ҳам падар мешавед. Баъд мефаҳмед. Писар гар шуд падар, қадрат бидонад, бадон зери қудумат сар бимонад. Падар, бубахшоям агар кардам хатое. Падарҷон, ай падарҷон, ай падарҷон. Қадри ту агар надонам, ай падар, бурдаи нонат маро кӯр кунад. Оташак ояд занад чашми маро, гар насӯзам зинда бар гӯрам кунад.